ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз эълони президенти UFC Дана Уайт оиди муҳорибаи навбатии ситораи ирландӣ Конор Макгрегор. имрӯз президенти UFC Дана Уайт дар пресс-конференсияи UFC 282 эълон карда гуфт ки Конор Макгрегор муҳорибаи навбатии худро зидди Майкл Чендлер мегузаронад. кай ва дар кадом вазн аниқ накард ва баъди ин эълони Дана Уайт Майкл Чендлер дар Твиттер навишт ки муҳорибаи дурахшон мешавад. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки агар ки ин муҳориба баргузор гарда, пас дар вазни нимёна, яъне 77 килограмм баргузор мегарда. чунки маълум аст ки Конор Макгрегор хеле калон аст ва вазни зиёд гирифтааст ва ӯ шояд ки вазни сабукро карда натавонад. ба фикри шумо дӯстон, дар чунин муҳориба ки ғолиб шуда метонем фикротона нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чанд соат пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири Eagle FC 51 баргузор гардид ва чемпиони вазни миёнаи Eagle FC Фаридун Одилов вазни чемпиониро карда натавонист ва аз ҳамин сабаб камарбанди ӯро аз дасташ гирифтанд. Фаридун Одилов тақрибан 1 кило 800 грамми дигар кам карда натавонист. акнун муҳорибаи пагоҳӣ барои Фаридун унвонӣ намешавад. яъне дӯстон, акнун Фаридун чемпион нест ва ӯ ҳатто довталаб нест. масалан, агар пагоҳ Фаридун Одилов ғалаба ба даст биёра, пас ба ӯ камарбанд намедиҳанд, чунки вазни чемпиониро карда натавонист. ана рақиби ӯ Даврен Ермеков боша вазни чемпиониро карда тавонист ва агар ки ӯ ғалаба ба даст биёра, пас чемпиони нави Eagle FC дар вазни миёна шуда соҳиби камарбанд мешавад. турнир аллакай пагоҳ бегоҳ баргузор мегардад ва мо ба Фаридун дар ҳама ҳолат барор хоҳонем, махсусан хиди ҳозир, вақте ки дастгирии мухлисон ба ӯ хеле муҳим аст. мо бо туем Фаридун ва ҳама медонанд ки чемпиони ҳақиқӣ кист. ва дӯстон, муроҷиат ба шумо рӯафтода нашавен ва Фаридунро дастгирӣ мекунем. ин гуна корҳо мешаванд. чунин кор бо Чарлз Оливера пеш аз муҳориба Ҷастин Геҷи рух дода буд ва ӯ баромада кори худро ба анҷом расонд. барои ҳамин мо боварӣ дорем ки Фаридун ғалаба ба даст меорад. яке аз ҷанговарони дурахшони вазни нимсабуки UFC Илия Топурия дигар ҷанговари машҳури вазни худ Мавсар Евлоевро пас зада ӯро муш номид. ман ният дорам ки бисёри мушҳоро дар UFC шикаст диҳам ва яке аз ин мушҳо Мавсар Евлоев аст. вақте ки мо ӯро шикаст медиҳам, пас ҳамон вақт ман яке аз бузургтарин ҷанговарон дар ҷаҳон мешавам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, Мавсар хаб накард ва дар саҳифаи иҷтимоии худ ба Топурия чунин ҷавоб дод: эй Топурия, кӯшиш кун ки дар муҳорибаи дар пешистодаат ғолиб шавӣ, вагарна ман маҷбур мешавам ки туро дар берун кофта ёбам. вақти худро дар октагон барои бетолеон сарф кардан намехоҳам, навиштааст Евлоев. хотиррасон мекунем ки байни ин ду ҷанговар чанд муддат мешавад ки муноқиша рафта истодааст ва аз аввал бо Брайс Мичел бояд ки Мавсар меҷангид, аммо ӯ осеб гирифт ва ба ҷои ӯ Топурия баромад. акнун дӯстон, интизор мешавем ва мебинем ки ояндаи ин муноқиша чӣ мешавад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.